ба хотири даҳшатнок будани видеои имрӯза ман маҷбурам ки огоҳӣ кунам. Ин видео аз источникҳои кушод гирифтагиай ва автори канал, яъне ки ман ягон каса ба зулм ё ин ки ҷиноят даъват намекунам. Видео танҳо характери ҳуҷҷатӣ дорад ва ҳар як коре ки дар ин видео гузаштагиай реалнияй, мутаассифона. ҳамада салому алейкум, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Аз назди кадр одамои дилашон суста дур кунен, кӯдакорам барои тамошо кардан роҳ натиҳен, чои кабутай, сиёдиқай, шоколаднияй бирезен ва барномаро сар мекунем. ва пеш аз видеоро сар кардан, агар ки ту мухлиси ҷангувар бозингаро бошӣ ва бутони угадат карда ки дар бою бозии пешисозаш кадом ҷангувар ё ин ки дастаи бозингар ғолиб мешавад, ту метавонӣ дар бурди ӯ пул кор кунӣ. Ва фаромӯш накунед дар вақти пулни регистратсия кардан аз промокоди канал истифода кун барои бонус ба даст овардан. Ссилка барои регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар якум комментария маҳкамай. Дар видеое ки ба дасти полис афтид, намоиш дода мешава як парраи ҷавон, духтари писар ки баланд хандида хушҳолӣ карда нақл кардаистиян ҷиноятеро ки ба наздикӣ анҷом додиян. Аз хушҳолишон хиёл мекунӣ ки ягон лотареда бурд кардиян, лекин ягон хел тасаввур карда намешавад ки барои коре ки ӯ кардиян, ӯ барои ҳамин кор хирсандӣ кардаистанд. Даҳшаташ анамидай. Аз рӯзи куштори мо 3 рӯз гузашт. Не ира ба навор нагӣ. Ин кор ба навор гирифтан арзандае. ва ба ғайр аз оне ки мо бисёр корҳо дорем моло. чӣ метавона одама маҷбур куна, яъне ки духтар чӣ хеле меган зан синаи раҳмай, то ки падарша бикуша ва ин кора бо дар YouTube паҳн куна. Имрӯз мо як ҳодисаи даҳшатноки ду ҷавонеро тамошо мекунем бо номи Сиера Халсет ва Аран Герера. Сиера як духтараке буд ки ба намуди зоҳирӣ ҳеҷ кас фикр карда наметавона ки ин духтар метавона ҷиноят куна. Ӯ вақтча хеле ҳам хуб мегзаронд бо падараш ки рӯзи дигар аловаш сар мета. баъдан бо ҳамроҳи дӯстписари девонаш аз ҷои ҳодиса ғайб мезана ва баъди чӣ дар ҳамаи корҳо падарша худша гунаҳгор мекуна. яъне ки ӯ золимӣ кардагиай нисбати духтар, сахтгирӣ мекардай, намемонда ягон ҷо бироя, ягон кор куна ва тела дода мезадаиша. хай задан чӣ сахт неохаем усубе ё ки ихеку намедонам ака тела додан чиро дар назар дора. оё метавонем бигем ки зулме ки падараш нисбати ӯ кардагиай ягон доказательства дошта боша. якум иша гуфтан дар кора ки ягон доказательства нест ё ин ки ягон из дар бадани ӯ. акнун биёин тамошо мекунем историяи иди девонара ва ҳолати марги падари ӯра ки ӯ чӣ гуна ва барои чӣ кора кардан. ҳодиса сар мешава аз Лас-Вегас, штати Невада, лекин аз аввал ҳодиса сар мешава аз штати Орегон. маҳз дар ҳамин ҷа моҳи январи соли 1976 ба дунё меояд Даниэл Халсет. дар вақти худаш степени бакалавра ба даст меора дар университети штати Орегон дар соҳаи санъат ва дар вақти хонданаш ҳамчун барабанчик Дэн машҳур буд. албатта ки шуғли санъаткорӣ, сарояндагӣ ва музикантӣ ба ӯ хеле ҳам писанд буд, лекин баъдан степени бизнесмениро ба даст меора ва нақша дошт ки як бизнесмени хеле ҳам муваффақ шава. ҳамин хеле ҳам мешава. дар соли 2020 дар социалин сет ин мард зиёда аз 20 000 подписчик ҷамъ мекуна ки дар ин сайташ видеоҳои мотиватсионӣ дар бораи политика, хабар ва дигар видеоҳо ба мисли дигар блогеро. вақте ки Дэниел 20 сола буд, ӯ шинос мешава бо Элизавет. вақте ки ӯ бо ин духтар хонадор мешаванд, ба Невада мекӯчанд. дар ин оила 3 фарзанд ба дунё меояд: Дана, Ҷордан ва Сиера. ин оилаи ҷавон дар Лас-Вегас зиндагӣ мекарданд барои он хотире ки Дэниел дар ҳамун ҷо кор меовард. лекин мутаассифона оила дар зиндагӣ хушбахт набуданд. баъди 10 сол ӯ ҷидо мешаванд. моҳи октябри соли 2011 Элизавет бар зидди Дэниел заявление менависад барои маҷбур кардан бо ҳамхобагӣ. ба он нигоҳ накарда ки дар вақт ҳоло ҳам ЗАГС доштанд.
ин аз ҳамада кори безебтаринае ки зану шавҳар, яъне ки бештар зан шавҳарша гунаҳгор куна барои таҷовуз, барое ки па сути мувофиқи қонун агар ки хонадор бошӣ набошӣ, ЗАГС дошта бошӣ надошта бошӣ, зан метавона ки заявление бита барои таҷовуз, яъне ки бигем чиста паставай, барое ки кӣ доказат мекуна ки маҷбур кардагиай ва агар ки ту нахоҳӣ пас ҷидоша. михел аст ин як кори бемаънитаринае. метавона ки ба хотири худаш хамхоҳ баша ва баъдан бига ки маҷбур таҷовуз кард. Статьяи бемаънӣ. Лекин мегардем сари хат. Як моҳ пас Дэниел заявление мета барои ҷудо шудан ба гуноҳи хиёнат кардан, яъне ки ӯ гумон мекунад занша ки бо дигар одам ӯра хиёнат мекунад, яъне ки ин кор метавона боша ва дар ҳамин ҳолатае ки дар аввал шавҳарша ба таҷовуз гунаҳгор кард, яъне ки зане ки агар ки дар дигар ҷо хиёнат куна шавҳара, албатта ки ӯра бо шавҳари худаш ҳамхобагӣ намефора ва ӯ метавона ки 100% талаб кардани ҳамхобагиро аз тарафи шавҳараш ҳамчун маҷбурӣ қабул куна, барое ки действительно и метавона бигем аз як тараф маҷбурӣ барое ки намехоҳам, барои чӣ ки дигар кас ҳаст. Зане ки нахост, бародаро, и хеле ҳам сигнали калонае, бепричина нест. Лекин дар охир всё таки марда ба муддати 6 моҳ ҳабс мекунанд ва баъдан барои идора кардани ғазаб муолиҷа мегирад барои мувофиқи заявлени аввал додагӣ. Сиера ва бародари хоҳари ӯ дар вақте ки волидайни ӯ ҷидо мешаванд хурд буданд, лекин дар инҷа ҳодисаи ин оила ба поён намерасад. ӯ ҳардуш успед мекунанд ки якбори дигар хонадор шаванд, лекин хонадории дуюмборашонам бо барор намешавад ва ӯ ҷидо мешаванд ва ба хотири фарзандошон алоқашона аз якдигариш намекананд ва ҳатто суратҳисоби якҷояи банкӣ доштанд. ба хотири мушкилии молиявӣ муноқишаи ӯ барои соҳибӣ кардани фарзандо хеле ҳам зиёд давом мекунад, ки дар натиҷа вақте дар мактаби миёна хондани Сиера ӯ фарзандора тақсим мекунанд. Дана ва Ҷордан бо модараш мемонад, а Сиера боша бо падараш. дар нигоҳи аввал ба назар мерасид ки Сиера бо падараш Дэниел хеле ҳам вақтчон хубай. ӯ ҳамавақт хурсандӣ мекард ва аз духтараш фахр мекард. ӯра дар социални сетҳо суратоша паҳн карда таъриф мекард. хеш таборо ва волидайнаш ӯра ҳамавақт ҳамчун падаре медиданд ки барои фарзанд ҳама кора мекунад. моҳи июни соли 2020 Сиераи ҷавон бо як ҷавони 18-сола Айрон Гирера вохӯрдана сар мекунад. ҷавоне ки аз ӯ 2 сол калон буд, вохӯрии ӯ ҳамчун вохӯрии дӯстонавори ё ин ки ҳамсинфиворӣ набуд. бале ишам гуфтанд дар корае ки дӯстии байни писару духтар вуҷуд надорад. лекин вохӯрии ё ҳамчун дӯстона набуд ва хеле ҳам ба суръат афзоиш мегирифт. яъне ки дар инҷа аз ҳама безебиш оне набуд ки ҳоло шумо фикр мекунед, нақшаҳои ӯ, яъне ки бемаъно нақшаҳо доштанд, мисол ба мисли ғорат кардани ҳарду волидайн ва фирор кардан ба дигар штат. яъне ки афзоиш гирифтани отношенияи ё ба тарафи бадӣ буд. фикри ақидаву нақшаҳошон хеле ҳам безеб буд. ба он нигоҳ накарда ки ё нақшаҳои худшонро ба овоз намегуфтанд, волидайни ҳарду тараф дарк мекунанд ки вақте ки иду одам бо якдигариш наздик мешавад, ягон чизи хуб аз ино интизор шудан дар кор нест ва зиддият нишон метанд, яъне ки намехоҳанд ки ё якҷо бошанд. маҳз ҳамин ташвиши падару модар ва зиддияти ӯ барои якҷо будани ин ҷавонҳо сабаб мешавад ки худтон фаҳмидед ино чунин ҷинояти даҳшатнока ба анҷом мерасонанд. дар инҷа какрас як видеое ки ман кардагӣ будам дар бораи тарбияи фарзанд ки чӣ хел фарзанда аз кӯдакӣ вайрон мекунанд. ссилка қатъи буд роин тамошо кунен. ин видео қатъиам уже мефаҳмӣ, шумо саргузашти одаморо диден ки чӣ хели калон шудагӣ буданд, чӣ хели тарбия гирифтагӣ буданд, а бинен ки чӣ кор мекунанд. яъне ки волидайн намехоҳанд ки ӯ бо якдигаришон во бихӯранд. дар аввал ба назар мерасад ки ҷавонҳо волидайна гӯш карданд ва чӣ хеле ки ӯ хостанд ҳамин хел рафтор кардаистанд. лекин не, ин иқоб буд. ӯ дигар нақша доштанд. Сиера ва Арон дар интизори лаҳзаҳои мувофиқ буданд барои амалӣ кардани нақшаҳои бади худшон зидди падару модар. яъне ки нақшаи ӯ
хеле ҳам оддӣ буд ва душвор ва дар болои и даҳшатнок. Чӣ хеле метавонад ки нақшае ки ҳам оддӣ боша, ҳам даҳшатнок боша, ҳам душвор боша, ҳам хатарнок. Яъне ки гуфтанаш оддия. Нақшаи иё қатли волидайн буд. Волидайне ки дар дами раҳи уан 16 декабри соли 2020 Сиера зодрӯз дошт. Аз ҳамин хотир падари ӯ дар социалин сет як пости хеле ҳам калон бахшида ба духтарчааш менависа ва менависа ки чӣ хел ӯра дӯст медорад. Ӯ менависа ки дар синни 9 солагиш ӯ як хоб дид ки соҳиби оилаи калон мешавад ва аз ҳамун рӯз дар бораи орзуи худаш ҳамчун беҳтарин падар шудан фаромӯш накарда ва аз худованд миннатдорӣ мекунад ки орзуи ӯ амалӣ гашт ва ба ӯ чунин фарзанда дод бо номи Лапа, яъне ки духтарчаи хурдиша Сиерра Лапа мегуфт. Аз ҳамада дар ҳамиҷа ғамноку дардноку даҳшаташ дар ҳамияе ки ҳангоме ки падараш чунин номаи аз сидқ нависондаистае барои духтараш нақшаи куштори ӯра дорад. 3 апрели соли 2021 Дэниел дар социалин сет як видеои кӯҳнара мепартояд ки ӯ бо ҳамроҳии Сиера, яъне ки духтарчаш, рақсу бозӣ доранд ва менависад ки ӯ вақт беҳтарин лаҳза буд барои ӯ. 5 рӯз аз байн мегзара, арн аз хона мегреза. Лекин барои фирор кардани писар на танҳо оилаи ӯ ташвиш мешид. Ҳамун рӯз аз картаи банкии Дэниел, падари Сиера, $1300 гум мешавад. Дар ин кор зани пешинаш, яъне ки модари Сиера, ӯ ҷудо ҳам ки буданд, чӣ хеле дар аввал гуфтем, сурати-ҳисоби банкишон якҷоя буд ва ягон вақт Дэниел чунин миқдор маблаға аз банк аз карта снимат карданда бехабар намекард. Баъдан занаш ба ӯ SMS менависад, лекин давоми рӯз Дэниел ҷавоб намедиҳад. Дар ин муддат одамое ки ташвиш мешаванд ба хотире ки Дэниел ҷавоб намедод, шуморашон зиёд мешавад. Ҳамчунин Элизабет ва модари ӯ Кристина. Баъди чӣ модараш ба Сиера SMS мекунад ки барои чӣ телефони падарат кор намекунад. Бо ӯ чӣ рух додагиае? Фикр мекунем ки дар ин вақт агар ки ягон кор кардагӣ бошад Сиера, дар SMS-и модараш ҷавоб намедиҳад, лекин ӯ ҷавоб мегардонад ки ҳолати ӯ хубае, танҳо телефонаш вайрон шудагиае ва боз илова мекунад ки пага бегаҳ телефони ӯ соз мешавад. Албатта ки баъди фаҳмидани чунин хабар одамо бозам нигаронтар мешаванд барои он хотире ки агар ки телефони Дэниел вайрон мешид, ӯ метавонист ки мессенҷерро истифода кунад бо тавассути ноутбук, то ин ки одамои наздик шуда ҷавоб бута барои хавотир нашудан ва ё ин ки дар давоми рӯз телефонша соз кунад. Ва ба ғайр аз ин, чӣ хеле ки медонем, Дэниел блогер буд. Ҳар рӯз дар инстаграмаш ягон видео паҳн мекард, ягон фикрша ё ин ки рафти зиндагиша нақл мекард. Ҳамчунин дар Twitter. Чунин одам аз свияз агар ки муддати дароз барояд, бесабаб нест. Албатта ки модараш аз хоби писараш дарак дошт. Аз ҳамин хотир ӯ ҳам хеле ҳам нигарон мешавад барои аз свияз баромадан. Баъдан аз рафиқи оила хоҳиш мекунанд ки ба хонаи ӯ рафта аз ҳолат аз наздик бохабар шаванд. Рафиқи оила ба хона наздик мешавад, дара Сиера кушода мегӯяд ки падараш дар ҳамомай. Рафиқи оила аз ӯ мепурсад ки барои чӣ дар телефон ҷавоб намедиҳад. Сиера мегӯяд ки телефонаш вайронай ва боз илова мекунад ки ҳатман вақте ки аз ҳамом мебарояд, ман мегӯмш ки ба шумо занг бизана аз ягон телефон. Дар ҳамин ҷо ман як чиша намефаҳмам ки барои чӣ вақте ки дар телефони и менавистанд, нанависану прямо занг бизананд дар телефони худи Сиера ба бигӯянд ки телефона отата будӣ. Ва албатта чизе ки Сиера ваъда кардагӣ буд ки падараш аз ҳамон барояд, ӯра мега занг бизана ба рафиқи семья, рӯзи дигар ин кор рух намедиҳад. Аз Сиера бошад дигар ба телефони худаш ҷавоб намедод. Медонем барои чӣ. Агар ки ҷавоб бута, бо мепурсанша ки то ҳол падар дар куҷое, мумкин ки дар ана ҳамин вақт ба мегуфтанша ки телефона бар падарта будӣ. Яъне ки Сиера аллакай мефаҳмид ки дурӯғи ӯ дар бораи телефони падараш вайрон будан муддати дароз давом карда наметавонад. Дигар ба телефон ҷавоб намедиҳад ва вақте ки ӯ дигар ҷавоб намедод, модараш дар ӯ SMS менависад. Мегӯяд ки пеги омада хонаи ӯ тафтиш мекунад ки дар асл чӣ рух додае бо падараш ва барои чӣ ӯ ҷавоб намедиҳад. Ва дар ҳамин ҳолат ҳамин гап ҳам мешавад. Аз ӯ хоҳиш мекунанд ки телефона бурда ба падараш бута, лекин наметавонад. Бибиш занг мезанад ба Сиера ва аз наберааш хоҳиш мекунад ки телефона бурда ба падараш бута, лекин аз ӯ
набира ба тарафи бибиш ғазабӣ ҷавоб дода мега ки падараш дар ҳамомай. Вақте ки бибиш мега ки ба политсия хабар мета, Сиера дигар телефона намегира. Хиди ҳамрӯз ба тавассути камераҳои назоратӣ ба навор гирифта мешавад ки чӣ гуна Ниссани синии Дэниел аз район хориҷ мешавад. Вақте ки дар лаҳзаи охирон тоқати модараш тоқ мешавад, аз Сиера мепурса ки Пеги ҷои ба хона биёянд барои тафтиш кардан ё ин ки ӯ ба политсия занг бизанад. Яъне ки Пеги ва ҷои мумкин шумо нашносен ё арендадатари Дэниел буданд ва ҳамчунин рафиқои наздики ӯ. Баъди чунин шартҳоро монданаш дигар духтар ба телефон ҷавоб наметиҳад, лекин соҳибхонаҳо аллакай дар раҳ буданд. Лекин ӯ мегӯянд ки баъди якчанд соат мерасанд, чунки аз раҳи дур равона мешаванд ва дар ҳамин ҳолат модари Дэниел ба рақами 911 занг мезанад ва мега ки фарзандаш аллакай 2 рӯзае ки дар алоқа нест. Яъне ки барои набудани ӯ аз ҷои кораш занг мезанад, рафиқош занг мезанад, зани пешинааш занг мезанад, модараш занг мезанад. Ягон кас ба назди телефон намеояд. Кристина мега ки Дэниел бо ҳамроҳи духтари худаш зиндагӣ мекунад ки ӯ ба телефон ҷавоб намета, ҳамчунин ба SMS-ҳо ва аз ҳама дариҷа ғайриоддиш онае ки аз корти банкии ӯ аз 3 банкомати гуногун пул гирифта шудагиай. Диспетчери 911 мега ки политсия мефиристанд ба ҷои ҳодиса, лекин соҳибхонаҳо пеш аз ӯ дар хона наздик мешаванд ва даҳшата ҳамо мебинанд. Дари даромадгоҳ кушода буд, а мошини Дэниел боша дар хона набуд. Соҳибхонаҳо оҳиста ба хона ворид мешаванд ва ба коридор вақте ки рафтан мегиранд, хеле ҳам бӯи сахти дуд ҳис мекунанд ва дар болои пол як доғи сӯхтагӣ мебинанд. Ҷой ва Пег яъне ки соҳибхонаҳо хонара хуб мекованд ба умеде ки ягон кори бад рух додагӣ набошад, лекин дар дилшон гувоҳӣ буд ки ягон кори хуб дар инҷа рух додагӣ нест. Лекин ӯ ягон изҳои марда беғаз аз изҳои сӯхтагӣ намеёванд. баъди чӣ ӯ ба гараж ворид мешаванд ки тамоми ҷойҳои гараж бӯи сӯхтагӣ мекард ва як мишоки хобӣ яъне ки спални мишок дар маркази гараж мондагӣ буд ки ба намуди зоҳирӣ ба назар мерасад ки дар дуруни ӯ чизе ҳаст. Вақте ки ӯ ба ин мишок назар мекунанд, ҷасади сӯхтаи Дэниела дарёфт мекунанд ки ҳамин қадар сӯхтагӣ буд ки шинохта намешавад. Лекин ӯ аз ҳолати рухдода дарҳол мефаҳманд ки и Дэниелай. Дар натиҷа ӯ ба рақами 911 занг зада аз чиз дарёфт кардаи худшон хабар метаҳанд. Вақте ки политсия дар ҷои ҳодиса қарор мегиранд, ӯ муайян мекунанд ки Дэниели 45-сола хеле ҳам бераҳмона қатл кардагиай. Ба тамоми даҳшати ин кор нигоҳ накарда, ҳеҷ кас фаҳмонда наметонист ки дар инҷа чӣ рух додагиай, ба хотири оне ки расследования нав сар мешавад. Вақте ки политсия ба ҷустуҷӯ оғоз мекунанд, дар кухнии гараж меҳмонхона асбобҳое ки тавассути ӯ куштор рух додагиай дарёфт мекунанд. 2 корди хунолу дар раковина, бензопила ва кровати сӯхтагӣ ва ҳамчунин чек аз банкомату аз мағоза. Вақте ки ӯ ҷасада тафтиш мекунанд, аз ҳамада даҳшатнокаш ана ҳаминҷадай. Дар бадани мард 70 захми корд меёбанд. бисёри ин захмҳо баъди қатли ӯ расонда шудагиай ки дар гардану сар ва дигар ҷойҳои бадан қарор дошт. яъне ки баъди ба қатл расонидани мард аз дигар олотҳо истифода бурда ба мисли арра дар болои ҷасад барои нобуд кардан анам хеле оператсияҳо мегзаронанд. баъди чӣ рост дар меҳмонхона дар болои кроват ҳаракат мекунанд ки ӯра бусӯзонанд. лекин ҷасади нимкола сӯхтара дар спални мишок бор карда ба гараж меёранд, то ки конкретна окончательно сӯзонда нобуд кунанд. Следователҳо ба хулосае меоянд аз захмҳои дар бадани мард расонида шуда ки одаме ки ӯра киштагиай хеле ҳам сахт бадш медидай, барое ки ягон одама 70 захми корча бе бадбинӣ беғазаб намезананд ва бо баъди мурда бо истифодаи арраву дигар чизо. албатта вақте ки следователҳо бо наздикои ӯ ҳамсӯҳбат мешаванд, ӯ ба хулосае меоянд ки Дэниел ягон душман надорад ки ин қадар ӯра шум бина, лекин дар инҷа як одами гумонбар буд, Сиера. яъне ки ӯра гумонбар мекунанд ба хотири рафтораш, яъне ки ҳар як дофе ки бибиш ба ӯ занг мезад,
ӯ мегуфт ки падараш дар ҳамомай ва дар охир ҳатто дигар алоқа намекунад. Ва як чизи дигаре ки ӯро гумонбар мекард, дар вақти ҳамин ҳодиса ӯ аз хона фирор кардагӣ буд. Баъдан ӯ мувофиқи чекҳои аз хона дарёфт кардагӣ запрос метаҳанд ба магазин ва дар ҳамин ҷа чуда рух метаҳад. Дар камераҳои назоратӣ дида мешавад ки чӣ хел парени духтар причатка, корду, алраву дигар чизо харидистай. Ва худи ҳамун рӯз дида мешавад дар камераи назоратӣ Сиера, ки дар дасташ 2 бутилкаи Адбел ва Телайки инора харидорӣ кардагӣ бо истифодаи картаи банкии падараш. Яъне ки одама киштан бо пулои худаш. аз ҳама даҳшатнокаш дар инҷа дарк кардан ҳамоне ки падар фарзанди худша финансировать куна барои қатли худаш ва нобуд кардани ҷасади худаш. баъди таҳқиқот кардан политсияҳо мефаҳманд ки Арон Геррерам аз хонашон гирехтагиай ва дар ҳар ду оила ҳар ду ира манъ кардагиам бо якдигариш вохӯрданда. Плюс бо сабтҳои видеоҳои камераҳои назоратӣ политсия ҳамин қадар аснаванӣ дошт ки озод ордер бута барои дастгир кардани ин ду голубчик. 13 апрел 400 мил дур аз хонашон камераи назоратӣ ӯро сабт мекунад дар Солт-Лейк Сити, штати Юта. Дар кадр ӯҳо хеле ҳам хуб ба назар мерасиданд, лекин кадри хуб ба наздикӣ иваз мешавад ба он нигоҳ карда ки ино якчанд рӯз пеш чӣ кор карданд. Сиера ва Арна тасодуф дастгир мекунанд бо он нигоҳ накарда ки ӯ дар розыск буданд. Яъне ки ба ҳамин хел гуноҳи кардагишон бо ҳаракат мекунанд ки вид набошанд. Дар автобус бепул мераванд. ӯро политсия дастгир мекунад. Дар вақти таҳқиқот кардан, яъне ки шахсиятшонро муайян кардан, маълум мешавад ки ӯро барои куштор ҷустуҷӯ доранд. Баъзеҳо мегӯянд ки дар бораи ҷиноят бояд видео накунӣ. Наоборот, дар ин ҳолат дар бораи ҷиноят ё дар новостиҳои телевизионӣ хабар баромадагӣ буд ки ин парчкара бо гуноҳи куштори Дэниел ҷустуҷӯ доранд, ки Дэниел падари духтаре. ва чӣ хеле ки дар аввал гуфтем, мошини Дэниел гум шудагӣ буд. ҳамчунин мошини Дэниела меёванд ки ин парчка барои гирехтан истифода кардиянд, баъдан мошина партофтиянд ки дар багажи мошин як адиёли хунияй. Акнун дар инҷа мегзарем аз ҳама да ҷои даҳшатнокаш. ҳамчун доказательство телефони ёра политсия мегира, ки дар телефон ҳам тасдиқи ҷинояти ё ҳам даҳшатнок маълумот буд. ман ҳатто намедонам ки чӣ бугум. хушомадем боз дар канали мо дар YouTube. мо охирон хабар дорем. 3 рӯз гузашт аз оне ки ман касеро киштам. ира ба навор нагӣ. ин меарза. яъне ки дар инҷа шумо диден ҳоло видеоеро ки пешакӣ ӯ сабт кардиянд серьёзна барои баъдан дар YouTube партофтан. инҷа аз як тарафаш ҳам даҳшатнокай ва ҳам беақлӣ ин одаморо нишон медиҳад ки дар чиво аз ақл бегонаанд ин одамо, ки коре кардагиянд барои хирсандӣ нест. як даҳшате. ба кадом фикршон ӯ фикр кардиянд ва ба кадом ақлшон ӯ фикр кардиянд ки баъдан ира бо мо дар YouTube мепартоем. яъне ки чунин одамо психопатанд ки дарду ранҷи дигаро дар ё ягон грамм таъсир надорад ва ҳар як чизе ки сари раҳи ӯ мебарояд, ба кадом коре ки набоша ӯ бартараф мекунанд. албатта ки дар бораи ин кор хабар мебарад дар тамоми новостиҳо ва ҳама ба ҳайрат меоянд. яъне ки на ҳар рӯз мебинед духтареро ки падарша мекуша ва аз таҷҳизотҳое ки дар хонаи ӯ дарёфт мекунанд ба мисли бензопила ва дигар арраҳо, ӯ баъдан ҳадаф доштанд ки ҷасада пора кунанд, лекин натонистанд, успед накарданд бигем. албатта ки барои корошон ӯро ба як чанд пункт гунаҳгор мекунанд. ҷинояти бо маслиҳати пешакӣ, қасди куштор бо истифодаи олатҳои марговар, як чанд қатор ҷиноятҳои дуздӣ ки картара дуздидагӣ буданд. лекин дар инҷа бо як повороти дигар мешавад дар ҳолат. яъне ки парени духтар дар ҳаминҷа як сафедкунанда, яъне ки адвокат нанимат мекунад бо номи Габриэл Грасс. ин Габриэл Грасс маъшҳур буд ҳамчун сафедкунандае ки бештар дар делаҳои одамои аз мақомҳои баланд иштирок мекард ва хеле ҳам корҳои қинда бурд кардагиай. яъне ки ин кор, яъне ки вуҷуд доштани ҳамин сафедкунанда барои Арон ин худаш як хабари хеле ҳам хуб буд, барои он хотире ки гунаҳгоркунанда
нисбати Арон ҳукми қатл талаб кардаиста буд. Лекин барои духтар яъне ки Сиерада ҳукми қатл додан, синни солаш туғрӣ намегирифт. Новбаста аёне ки ӯ сафедкунанда дора ё ин ки не. 15 июни соли 2021 Сиера ва Арон дар суди якумшон гуноҳшона иқрор намешаванд. Бо маслиҳати якҷоягӣ ӯ тайёр набуданд ки ҷавобгарӣ нисбати корҳои кардагии худшон ба кала бигиранд. Ба он нигоҳ накарда ки як чанд қапеш мо дидем ки чӣ хел фахр кардаиста буданд дар бораи корҳои кардагишон дар видео. Албатта ки кор якбора одаморо ғазабӣ мекунад ки ин духтар тамоман ҳиссиёт надора ва тамоман пушаймонӣ аз ин корш намекаша дар болои оне ки шахси қатл шудагӣ падаршай. Лекин дар инҷа боз як повороти дигар мешавад ки адвокате ки дар вақти ҷидо кардани фарзандо пуштигирӣ мекард аз Даниел, бо ҳамроҳи занаш гуфтем ки дар аввал муноқиша доштанд ки кадом фарзанда кӣ нигоҳ кунад. Ҳамин адвокат мегӯяд ки аллакай дар ҳамун вақт фаҳмидагӣ буд ки бо Сиера что-то не то, лекин наметавонад фаҳма ки дар инҷа гунаҳгори асосӣ кияй, падарша ё ин ки худаш. Лекин ҳамеша медонист ки бо ин духтар ҳамаш дуруст нест. Ба гуфти психологи оилавӣ боша, ӯ мегӯянд ки дар ин оила хеле ҳам муноқишаву ҷангу рафторои безеби бисёр дида мешид ки дар психикаи кӯдак аз кӯдакӣ таъсири безеб мерасонад ки дар як вақт ба берун мебарояд. Яъне ки кори Сиера ба гуфти психолого ҷои ҳайрон шиданаш нест. Лекин баъдан ҳарди ба гуноҳи худшон иқрор мешаванд ки суд ҳардуша як умра ҳабс мекунад. Аз ҳамада даҳшатнокаш дар инҷа оне ки то охира Сиера изҳори пушаймонӣ намекаша ва охирон да бибиш мегӯяд ки дигар ин набераи ман нест. Боз дар болои ин Сиера ҳаракат мекунад ки гуноҳа дар сари падараш бизанад ва мегӯяд ки ба ҳамаи кор худаш гунаҳгорай. Барое ки коре ки ман кардам, ман дигар роҳ надоштам, чунки ӯ мара сахтгирӣ мекард, ба ҳар ҷо гаштан намемонд, телам медод, мезад ма. Лекин ман фикр намекунам ки гапе ки гуфтестай баҳона боша барое ки ту одама бикушӣ. Якумаш ки зулм кардан ту метавонӣ ки просто биброи бирая хона. Дуюмаш ки метавонӣ ба политсия муроҷиат кунӣ. Лекин Сиера дигар роҳа интихоб мекунад. Роҳера ки дар натиҷа арзандаи як умра ҳабс мешавад. Дар охир дӯст писараш яъне ки Арон изҳори пушаймонӣ мекунад, аз ҳама наздикони падари Сиера бахшиш мепурса, Сиера не. Баъди 40 соли нишастан ӯ метавонанд ки дастрочна дархост кунанд барои озод шудан. Аронда гуфтагианд ки дар турма муолиҷа мегзарад ки мумкин баъди баромаданаш ӯ ҳақ дошта бошад ки озод зиндагӣ кунад дар байни дигар одамо. Лекин ба хотири оне ки духтар то ҳол пушаймонӣ намекаша, оё метавонем бигӯем ки баъдан ин баромада дар байни дигар одамо хуб зиндагӣ карда метавонад? Фикр хатон дар комментария бинависен. Дар дигар плейлистҳои канал бидорен, дигар намуд видеоро тамошо кунен, лайк мондана фаромӯш накунен. Дигар ссилкаҳои ман Instagram дар болои видео, дигар ссилкаҳои дигар каналҳо дар якум комментария закрепи чидагай, хабар бигирен. Видеои нав интизор бошен. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Бардора спонсори имрӯзаи ролик мешавад интернет-магазини SM Shop ки дар инҷа шумо метавонед ашёҳои хеле ҳам басифата ба нархи дастрас бигиред. Футболкае ки ҳозир дар пеши ман мебинед, ҳамаи амино качествои люксае. Яъне мешӯиша, на свеча гум мекунад, на рангша гум мекунад, на размерша гум мекунад, на ранги автозадагӣ мешавад. Яъне ки ҳамкории мо дар якҷоягӣ бо интернет-магазини Саҳобае ки базаи ӯ дар Москвай. Доставка любой станцияи метро дар территорияи Москва бепулай дигар шаҳрҳо тариқи почта Россия равон карда мешавад ва инчунин ба Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Тоҷикистон. Тамоми каталога шумо метавонед ки дар Telegram канал ё ин ки Instagram бинед. Ссилкаҳошон дар якум комментария закрепи чидагай ва бо ҳоло аксия рафтеста хабар бигиред. Ҳамаи ана ҳамёра якта футболка на вибр, якта ҷогер тоже на вибр ва якта дига обув на вибр ҳамагӣ нархи 3500 рубл барои шумо мо пешкаш мекунем.